Ана Садиҷон. Дар ҳақиқат бародарон меҳнат карданд. Ин меҳната бинед. Душанбе Гран-при 2024. Ана бародарои азиз, зудо Душанбе Гранд Салом. Ана бародарои азиз, ман як тавсия метавонам барои бародарои ғариб, нафароне ки мехоҳанд ки борошонро равон кунанд. Ина рақамҳо, ина бародаро ай Ёвонам. Ёвон тарафи раҳи Куйбешу Ёвонда як ҷода магазин калон Ашан нависага, пушти ҳанам Ашанда хонашона. Бародаро бародарои шиносанд, доверияноканд. Мақсад боротонро марҳамат равон кунед. Хайр, ҳамин рақамҳоро занг мезанед, бо маслиҳат мекунед, маълумоти пурраро бо ба шумо мегӯям. Ина боротонро касоне ки аз Москва бор равон мекунанд Тоҷикистон, ина бародароро ман тавсия метавонам барои шумо, марҳамат боротонро равон кунед. Худованд нигаҳбонтон. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Дӯстони азиз, бародарои қадрдон, имрӯз албатта гӯштини зудо дар Тоҷикистони азизамон, дили Тоҷикистон, Душанбе. Ана ҳама омодагӣ дидастиянд. Ана мега дар ҳақиқат бародарон меҳнат карданд. Ин меҳната бинед, ин зебогиро бинед. Ина бародарон, бо нагӯем ки нишон надоданд бародармо. Ина ҳоли барвақти бадай саҳари рӯзаи мақсад. Ина бинед бародарои азиз, дар ҳақиқат меҳнат кардаган. Мега ту ки аз меҳнати дигар касон беғамӣ, нашояд ки номат ниҳанд одамӣ. Ана бародаро меҳната дидем. Як ҷак медроем, тамошо мекунем. Рафтем. Чӣ хеле ки гуфтем, дар ҳақиқат меҳнат кардагиан, дар ҳақиқат меҳнат кардагиан. Як ҷое медроем, бо дуруна мебинем ки чӣ қадар меҳнат кардагиану чӣ қадар зебогӣ кардагиан баҳри зудоисто. Ҳар кас зудое ки мо тамошо мекунем, қариб ки гӯштини миллӣ монда монанда, қариб ки монанда. Ҳамин камтарак фарқият дорад, тамом. Гӯштини миллӣ худ монад. Як ҷое мерем, дидан мекунем. Ҳоли ҳама омодагӣ дидеса, омодагӣ баланди баланд. Як ҷое мерем. Ана бародарои азиз, зудо Душанбе Гранд Салом 2024 Тоҷикистон ин аст. Бародаро, инҷо ина ҳама аллакай уже даромада истиям. Ана уже ҳама омодагӣ, ҳама омодагӣ баланди баланд хатян ина. Ҳама халқ омода иста ина. Инҷа ба тартиб, ба тамкин я театр даромада иста ина. Ина ина. Дӯстои азиз, ҳама мухлисо омодагӣ баланд истодианд. Ана ана Садиҷон, ана ба пеш, ба пеш, ана дам гирифтесай, оли як соати 10 ровнонда вай сар мешавад. Ана тамом. Ина рӯзи аввал. Ина ҳама омодагӣ дидестам бародаро. Ина ина Tajikistan. Welcome to the first day, day one of Dushanbe Grand Slam 2024 Tajikistan. Subahayr, Khusho Madeba, Tajikistan. ҳозирин ва меҳмонони гиромӣ, ҳамаи шуморо меқоти Душанбе Гран-при 2024. Вазни 48 килограмм, 52 килограмм ва 57 килограмм. Ина дӯстони азиз, баъди 5 дақиқа оғоз мегашта. Ина духтароро бинед, тайёришон. Нигоҳ зиндаву сарбаланд боша. Ина ҳама мухлисон аллакай шитиянд. Ана акай азизум, Шинохтем акай Гена мегуфтем, Гена, акай Гена. Брат, инҷа меҳмонон. Also, for your information, at Dushanbe Grand Slam 2024 дилгир нашидани шумо ман калта калта дар ютуб каналам бартан мегирам, ҳамаша ки шумо тамошо кунеду ҳаловат Let's баред. the categories for the first day of Let's go. Dushanbe Grand Slam 2024.